ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. истиқлоли давлатӣ дастоварди беназири миллати тоҷик. бо ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар ҳаёти миллати озодаву созандаи тоҷик саҳифаи наве кушода шуд. тамоми пешравиҳои Тоҷикистон пеш аз ҳама дар натиҷаи татбиқи сиёсати муваффақу дохилу хориҷии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва иттиҳоду сарҷамъии халқи тоҷик ба даст омаданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Зафар Қаюмзода. истиқлолият тантанаи хират ва андешаи миллати солору кӯҳанбунёди тоҷик, оғози марҳалаи навини давлатдории миллӣ, омили иттиҳоду сарҷамъии мардуми фидокору ватандӯсти мо, василаи муҳимтарини ҳифзи асолату ҳуввияти миллӣ ва муҳимтар аз ҳама нишонаи возеҳи ҳастии миллат ба шумор меравад. истиқлоли ватани муқаддасу бештосо Тоҷикистони ободу озод бо гузашти чанд моҳи дигар 33 сола мешавад. он ба дарахте мемонад ки аз тӯфонҳои сиёсиву иҷтимоӣ солим берун омад ва акнун тануманду устувор буда рӯз то рӯз қавитар мегардад. аммо ин дарахт ба таври ҳамешагӣ ба нигоҳубини мо ниёз дорад. бояд онро бо тамоми вуҷуд дӯст дорем, бо меҳру муҳаббат ба пеш ба сӯи фардои аз ин ҳам беҳтар қадам ниҳем. шукр бояд кард ки баъди 1100 сол мо давлат дор шудем ва баъди 1100 сол иқтисодоти миллии Тоҷикистон пайдо шуд. маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ва ҳамчун муҳосибот, ҳамчун ҳисоби миллӣ ки дар талаботи созмони милали муттаҳид ҷой дорад, яъне ки доро шудем. Тоҷикистон бо шарофати истиқлол ва оромиву амният ба дастовардҳои бузургу назаррас даст ёфт. миллати тоҷик ки асосан миллати ободгар ва тараққихоҳ аст, мушкилоте аз берун таҳмилшудаи нооромиҳои дохилиро ба зудӣ пушти сар гузошта роҳи бунёдкориву созандагиро пеш гирифт ва бо муттаҳид шудан зери сиёсати дурбинонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯз то рӯз ба сӯи пирӯзиҳо роҳ мепаймояд. истиқлол барои миллати мо неъмати бузургу таърихист. ин арзиш ҳаёту дунёи моро рангину пурҷило намудааст. истиқлоли имрӯзаи мо муҳимтарин асосе ҳаст ки моро чун сипар аз тамоми падидаҳои манфӣ ва номатлубе ки ҷаҳони имрӯз дар шакли фаъолиятҳои сиёсии гурӯҳҳои алоҳида, манфиатҳои геополитикии кишварҳои бузург имрӯз дар ҷаҳон ин шиддатро ба вуҷуд овардааст. ин сипаре аст ки ҳамин истиқлол, шинохти истиқлол ва асосҳои маънавии истиқлол ки ба таърих ба фарҳанги бузурги мо такя мекунад, моро ҳимоя мекунад. мағз ва асоси сиёсати давлати мо, сиёсати президенти мо қабл аз ҳама манфиатҳои миллӣ аст. қабл аз ҳама манфиат ва саодату хушрӯзию зиндагии хуби ҳар фарди ҷомеаи мо аст ки ба анъанаҳои гузаштаи мо такя мекунад ва сабки зиндагии имрӯзаи мо, сабки зиндагии сиёсӣ, зиндагии урфии мо ҳам дар ҳамин ҷода ҷараён дорад ва дар саргаҳи ин таҳаввулоти азиме ки дар рӯзгор, дар зиндагии маънавӣ, дар зиндагии урфии мо қарор дорад, воқеан шахсияти шукӯҳманди президенти мо қарор дорад ки бо ҳама таҷрибаҳои бузурги таърихӣ миллатро ба роҳҳои бузурги худсозӣ, худафрӯзӣ ҳидоят мекунад. аз он ҷо ки истиқлоли иқтисодӣ танзимкунандаи истиқлоли сиёсист, ҳукумати Тоҷикистон дар ин замина корҳои зиёдеро ба анҷом расонда, барномаву стратегияҳои мушаххасеро татбиқ намуда истодааст. дар ин росто метавон ба 4 бахш роҳ, энергетика, амнияти озуқаворӣ ва саноат ишора кард ки бо таваҷҷӯҳ ба аҳамияташон мавриди таваҷҷӯҳи махсуси давлат ва мардуми Тоҷикистон қарор доранд. дар замони соҳибистиқлолӣ дар раванди амалишавии ҳадафҳои
саъҳаҳои стратегии мамлакат ҳама соҳаҳо рушд намуда, сатҳу сифати хизматрасонӣ ва зиндагии мардум ба маротиб боло рафт. бо нигоҳи воқеъбинона ба созандагиҳо ва бунёдкориҳои имрӯз дар меёбем ки дар ҳақиқат таи солҳои истиқлол қадамҳои бузурге дар роҳи пешрафту шукуфоии кишвар гузошта шудааст. таи бештар аз 3 даҳсола тарҳҳои бузурге дар тоҷикистон ба иҷро расидаанд ки касе дар бораашон фикр намекард ва ё солҳо рӯи коғаз мехобиданд. дар ҷаҳони муосир таҳдиду хатарҳо зиёданд ва онҳо метавонанд ба рушди босуботи иқтисодиву иҷтимоӣ, амнияту оромӣ ва соҳибистиқлолии мо монеа эҷод кунанд. барои ҳифзи дастовардҳои ҳаётан муҳим мо бояд аз пештара дида зираку ҳушёр ва ватандӯсту худшинос бошем. бо мақсади ҳифзи арзишҳои таърихиву фарҳангии халқи тоҷик, таҷассуми рукунҳои муҳими давлатдорӣ, боз ҳам баланд бардоштани ҳисси худшиносии миллӣ ва дар зеҳну шуури шаҳрвандони мамлакат, хусусан наврасону ҷавонон тақвият бахшидани андешаи истиқлолу озодӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе майдон ва муҷассамаи истиқлол бунёд гардид. майдон ва муҷассамаи истиқлол рамзи давлатдории миллии тоҷикон, майдони асосиву марказӣ, қалби пойтахт, каъбаи умеди тоҷикистониён ва тоҷикони ҷаҳон гардида, дар ин ҷо рамзи истиқлолу озодӣ ки хоҳишу талоши миллати сарбаланди тоҷик аст, гузошта шудааст. зафар қаюмзода, Баҳодуристам, Душанбе, Ахбор. пойтахти сабз, шаҳри дилҳо ва маркази ташаббусҳо. чунин мафҳум марбут ба шаҳри Душанбе аст ки аз рӯи низом ва услуби муосири шаҳрсозӣ имрӯз машҳуру маҳбуб аст. дар замони соҳибистиқлолии шаҳри Душанбе бо таваҷҷӯҳи бевосита устувор рушд намуда, бо мукаммалсозии инфраструктур аз рӯи сабку услуби миллӣ ва муосири шаҳрсозӣ комилан дигаргун гардида, ба шаҳри пешрафтаву мутараққӣ, маркази баргузории ҳамоишҳои сатҳи баланд ва чун оинаи миллати соҳибтамаддуни тоҷик ба макони дӯстдоштаи ҳамагон табдил ёфтааст. инак дар заминаи тадбирҳои ободониву созандагӣ рӯзҳои истироҳатӣ дар ҳудуди шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи синои пойтахт тадбирҳои тозакорӣ амалӣ мешавад. фахриддини муҳаммадюсуф ва Баҳодури Истам гузориш медиҳанд. шаҳри Душанбе, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз маркази бузурги маънавиёт, илму маърифат ва ҳамоишҳои сатҳи ҷаҳонист ки дорои инфраструктури хос, шароити муосири зист ва табиати зебо мебошад. раванди ободонӣ ва созандагиҳо ки аз ҷониби роҳбарияти шаҳри Душанбе бо диди нав, нақшаҳои мукаммали рушд роҳандозӣ гардид, шурӯъ аз комилгардонии инфраструктур, шароити муосиру арзандаи зистро дар шаҳри Душанбе муҳайё сохт. ҳоло дар ҳудуди 4 ноҳияи пойтахт баҳри истироҳату фароғат ва ба машғулиятҳои солимгардониву маърифатӣ ҷалб намудани сокинон майдончаҳои зиёди варзишӣ, гулгашт ва боғҳои зебо бунёд шуданд ки ҳам зебо ва ҳам таҳкимбахши фароғат аст. аз ҷумла дар ҳудуди ноҳияи синои шаҳри Душанбе 96 майдонча, 3 гулгашт ва 1 боғи фарҳангии фароғатӣ амал мекунад. инак дар заминаи ҳадафҳои созанда бо мақсади тозаву озода нигоҳ доштани чунин иншоот тадбирҳои навбатии ободонӣ пеш гирифта шуд. кормандони муассисаи нигаҳдошти боғ гулгашт ҳар ҳафта рӯзои шанбе ҳашарҳои дастаҷамона гузаронда истоданд. имрӯз зиёда аз 70 нафар кормандони ҳамин муассиса дар 5 адад майдончаҳои варзиши ноҳияи Сино ҳашарҳои дастаҷамона гузаронда истоданд ки онҳо гирди атрофи ин майдончаҳоро тоза озода карда ва дарахтоне ки дар ҳудуди майдончаҳои варзиш аст, онҳоро нарм карда ба об ва дорӯҳои минералӣ таъмир карда истоданд. таъмири сифатнок, рангубор ва хуррамгардонӣ, корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе дар асоси нақшаи хоси фаъолият пеш гирифта шуда то имрӯз дар маҳаллаҳои 84, 32 ва 103 пойтахт 10 майдончаи варзишӣ аллакай пурра таҷдид карда шудааст. муассиса то ин ҷониб 10 адад майдончаҳои варзиширо аз таъмир бароварданд. таъмир кардани качаликҳо ва нишастгоҳҳо барои пиронсолон, тоза кардани гирди атрофи майдончаҳо ва тарозҳое ки дар ин майдончаҳо васл шуданд, таъмири онҳо ҳар ҳафта рӯзои шанбе амалӣ мешавад. дар асоси тасмим аз ҷониби мутахассисони муассисаи давлатии нигоҳдории боғу гулгашт, майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдаконаи ноҳияи синои шаҳри Душанбе, дар умум ҳамаи майдончаҳои варзишӣ ва гулгаштҳо дар ҷараёни тадбири муҳими экологиву хуррамгардонӣ ки бо ифтихор ва ҳамовозии ҳайат сурат мегирад, нишастгоҳҳо ва аттраксионҳои бозиҳои кӯдакона рангубор гардида, муҳити атроф боз ҳам зебо мешавад. ҳамин тариқ дар доираи ҳадафҳои созанда аз ҷониби масъулин пайваста корҳои ободонӣ дастҷамона роҳандозӣ шуда, ниҳолон ва бутаҳои ороишӣ низ сари вақт нигоҳубин мешавад. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Баҳодури Истам, Ахбор.
با کارمندان ساحه حفظ محیط زیست ولایت مختار کوهستان بدخشان برای ثمرانوکی فعالیت حفظ محیط اطراف و تأمین وضع بهداشت اکولوژی تکنیک‌های ساحوی تقدیم گردید. گزارش از شهر خاروخ. در پرتو سیاست سازنده و بنیادکارانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد وسعت کارهای آبادانی و سبزگردانی حفظ طبیعت بیشتاسای تاجیکستان در شرایط تغییریابی اقلیم و حفظ محیط زیست و تامین وضع بهداشت اکولوژی در شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان تدبیرهای مشخص اندیشیده شده مرحله به مرحله با اقدامهای نیک و شایسته دولت و حکومت مملکت شرایط کار و فعالیت بهتر و خوبتر گردیده ایستاده است. با مقصد تامین وضع بهداشت اکولوژی و تازه نگاه داشتن محیط اطراف مرحله دوم است که با مساعدت حکومت جمهوری تاجیکستان و دستگیری‌های کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و شهر و ناحیه‌های ولایت بدخشان تکنیکای معاصر کاری دسترس کرده شد. اقدام مذکور و مسئولین ساحه به نگاه داشتن وضع اکولوژی در ولایت و تامین تازگی گرد و اطراف کوچه و خیابان‌ها عنوان نمودند و تاکید نمودند که وارد شوی چنین تکنیکای سبک ادامه خواهد یافت. برای اجرا نمودن دستور سپارش‌های هدایت سرور دولت که در پیام نوبتی ساله ارائه گردیدن اوید وضع بهداشت اکولوژی ولایت مختار کوهستان بدخشان از طرف کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برای ولایت مختار کوهستان بدخشان 7 موتورولو جدا شدگی هستند که برای بهداشت وضع اکولوژی ولایت ما خدمت میکنند. اینا اساساً در کوچه و پس کوچه ها کشاندن پرتو استفاده برده میشوند. اساساً برای 5 ناحیه و اینچنین شهر خاروخ اینا جدا کرده میشود. این مراتبه دوم است که از طرف کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان جدا کرده میشود و من بعد هم دوام میدارد و ما حرکت میکنیم که این وضعیت اکولوژی خود ما در سطح ضروری نگاه داریم. مسئولین مقامات ولایتی ضمن تقدیم کلید به صاحبان واسطه‌های نقلیات موثر که به تامین تازگی گرد و اطراف کوچه و خیابان‌ها و همچنین تامین وضع بهداشت اکولوژی در شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان نگرانیده شده است، اقدام نوبتی را از ادامه دستگیری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان و غمخوری‌های روزافزون پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نسبت ولایت بدخشان و مردم سربلند آن عنوان نمود. جهت سالها خدمت نمود با کارمندان خوجگی منزل و کمان علی شهر و ناحیه‌های ولایت نگاه و بین خوب مترولیکو توصیه داده شد. مسئولین شهر و ناحیه‌های ولایت از دستگیری‌های روزافزون دولت و حکومت مملکت نسبت رشد و پیشرفت ساحه‌های حیاتاً مهم خوجگی مملکت منتداری صمیمی بیان نمودند و دسترسی به چنین تکنیکای معاصر و زمینه بلند برای بهداشت وضع اکولوژی و تازگی محیط اطراف ارزیابی نمودند. در برابر تقدیم نمودن تکنیک‌های کشاورزی برای تازه نمودن محیط زیست و گیت و اطراف ولایت مختار کوهستان بدخشان تکنیک و دسترس ناحیه گردید. از جمله به ناحیه دروز هم یک عدد تکنیک برای حفظ محیط زیست و تازه نمودن مرکز ناحیه دروز تقدیم گردید. اهالی ولایت مختار کوهستان بدخشان در پرتو سیاست سازنده و بنیادکارانه حکومت جمهوری تاجیکستان و فراهم آوردن شرایط بلندکاری منبع نیست با مسئولیت بلند فعالیت نموده تا جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی هر یک گوشه ولایت را باز هم آباد و زیبا گردانده دولت صاحب استقلال تاجیکستان را از این هم پیشرفته خواهند گرداند و اعتبار و آبروی آن را همچون موضع زیبا و نظرربا نشان خواهند داد. تاجین سای فیض‌الله بیگ، مبارک شای رستم، شهر خاروخ. اخبار. بیننده‌های گرامی تا نشرهای بعدی با اطلاعی تازه.